саволи сеюми хеле устод ки мақсад бисёри бачаҳое ки ҳамин тоҷикиро медонам дар территорияи Россия ки мақсад қатъи занакҳои рус зиндагӣ мекунанд, мегӯянд мо никоҳ дорем. Аслан онҳо имон овардагӣ нестанд. Инҳоро баъзе ҳолатҳо намоза мехонанд, баъзе ҳолатҳо ай намоз дурӣ мекунанд ҳамин бачаҳое ки мақсад зиндагӣ мекунанд қатъи онҳо. боз ҳозир медонам баъзеашона ки рӯза доранд, мақсад масҷид мераванд, рӯза мегиранд. никоҳу зиндагиву рӯзаи онҳо чӣ хел мешавад байни қатъи онҳо? зани рус, яъне аксари онҳо ки христиан ҳастанд, насронӣ ҳастанд, аслан яъне ҳалол аст барои мусулмон ба шарте ки пок бошад, аз зино пок бошад, зинокор набошад. лекин таҷрибаҳо нишон медиҳад ки хосатан занҳои рус агар мусулмон шудагӣ бошаду ҳамин ҳиҷобу ниқоб гираданд, бо марди тоҷик туғрӣ намегирад кам, чунки онҳо менталитети русҳо ҳамин хел ки дар хона занак калон аст. чоям бояд занак мардак резад, салфеткаям бояд мардак гирон тиҳад. дар менталитети тоҷик ин кору марди тоҷик бардошт намекунад. фармон метиҳад намекунад. баръакс вай шумои фармон метиҳад, ғурури мардӣ намемонад, мешавад ҷанг. мешавад ҷангу ҷидол. вай хоҳиши худаш ҳама чиз боло месад зани рус. марди тоҷик хор мекунад. ин аксари аҳвол. лекин ҳаст одамое ки пулаш калон, қувваташ калон, бале қаҳраш кардӣ ғалаба кардасту ино кам аст. ғолибан намегум да. бинобар ин зани тоҷик гиред беҳтар. обрӯто намерезонад, на вай менталитети моё намедонад, на падару модаратон ки хуб муомала кардан ба раҳм метиҳад, на фарзандотон хабаргирӣ мемонад. ба гуноҳ даст задан ба сабаб мешид, ба зулм кардан сабаб мешид. бинобар ин касе қудрати ҳамин зани уруса ром кардана надорад, нагирад. яъне ранги як нагӯ макун, хор нашавед, худотонро хор накунед. беҳтарин зан зани тоҷик аст. занҳои тоҷик агиритон беваҳо бисёр аст, бечораҳо бешавҳар мондиам бисёр занҳо ҳаст. зани рус шумоё ҳурмататонро ба ҷо намебиёрад. ҳаст якту нимта, лекин аннадиру ла ҳукма лаҳ мегӯяд. якту нимта ҳукм намегирад. алаксар аксар ҳукми кулла мегирад. яъне мо дидем мана занҳои ниқобдори ақидаи салафӣ доштагӣ шавҳарша итоат намекунад шавҳари тоҷик. яъне онҳо дар 30 сол 40 сол дар ҳамин тарбия ёфтагианд, муҳити атрофашон ҳамин хелавай ба хунашон даромадаги аст. хулуқа тағйир додан ба хотири Аллоҳ осон нест. вақте ки мусулмон шуд, яъне пурра ба дини ислом даромадан осон нест. бале баъзеҳош ҳаст ки воқеан чӣ хеле ки қуръону суннат гуфтааст, шариат гуфтааст, амал мекунад, яъне нест гуфта намешавад, ҳаст. лекин ино бештар бо ҳамин рӯзҳои худашон туғра мегиранд. лекин ҳалол аст аслан. лекин онҳое гирифта баъд ба намозҳо беаҳамиятӣ кардан, ба тарбияи фарзандҳо беаҳамиятӣ кардан, ин корҳо нодуруст аст. ҳар як амал яъне ҳисобу китоби худашо дорад. баробар ягон ҷои нофаҳмош бошад пурсед. шояд ман ба нуқтае ки шумо дар назар доред ҷавоб надодам. мақсад нуқтаи асосиш ине ки устод мисол ӯ одамеро ки гирифтагие мо дар шоҳиди ине шудем ки мақсад на дар христиан боварӣ дошт, ҳозир намедонам мақсад ислом овардагӣ ҳаст нест, аниқ нест. мақсад дар ягонаш боварӣ надошт, тамоман боварӣ надошт ба ягон чиз. хелоша гирифта намешавад. масалан гуфт ки ман динба умуман эътиқод надорам. гуфт дуруст аст ки падару модарам насронӣ ҳаст, лекин ман умуман ба ин чизҳо эътиқод надорам. гуфт гирифта намешавад, кофир аст аллакай. ин ҳам кофир аст, лекин ин кофири аҳли китоб аст. ин Аллоҳ таоло дар сураи моида ояти 5 барои мо иҷозат дод ки ба занҳои аҳли китоб агар онҳо муҳсана бошанд, пок бошанд, барои шумо ҳалол гардонида шуд. ба шарте ки аҳли китоб бошанд, ё яҳудӣ бошад ё насронӣ бошад, атеист бошад, бутпараст бошад, монанди хитоиҳо гирифта намешавад ба зани то мусулмон нашавад ё то насронӣ яҳудӣ набошад.